таъсиси стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гувоҳи таваҷҷӯҳи хоса ва ғамхории пешвои миллат ба насли наврасу ҷавон буда ҷиҳати ҳавасманд гардонидани ин қишри ҷомеа равона карда шудааст. Зимни баргузории ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ дар шаҳри Турсунзода ба наврасону ҷавононе ки дар соли хониши 2024-2025 ба гирифтани стипендияи президентӣ тариқи озмун ноил гардиданд, шаҳодатнома ва маблағҳои пулӣ тақдим карда шуд. қайд гардид ки таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба насли ояндасози кишвар ҷавонон рӯз аз рӯз афзун гардида истодааст ки намунаи он таъсиси стипендияи президентӣ барои хонандагон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ мебошад. Ин иқдоми сарвари давлат ҷиҳати дастгирии ҷавонон, рушди зеҳнии онҳо ва баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии насли нав равона гардидааст. ҷавонон ки нерӯи созанда ва ояндаи дурахшони давлату миллатанд, дар роҳи пайванди наслҳои башар нақши муҳим ва рисолати бузургеро бар дӯш доранд. Зеро пешрафти ҷомеа бидуни саҳми ҷавонон тасаввурнопазир буда, шукуфоӣ, зебоӣ ва созандагиву беҳбудии зиндагӣ аз ҷавонон ғайрату матонати зиёд тақозо мекунад. Аз иштирокчиёни ҳамоиш даъват ба амал оварда шуд ки ҳамчун пайравони пешвои миллат дар омӯзиши илмҳои замонавӣ ва фаъолияти ҷамъиятӣ намунаи ибрат нишон дода, ҷиҳати муаррифии халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ва ободиву сарсабзии ватани маҳбуб саҳмгузорӣ намоянд. ҳамоиш бо супоридани шаҳодатнома ва маблағи стипендияи президентӣ анҷом ёфт.